натиҷагирии мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат нишон дод ки баҳори имсол нисбат ба солҳои қаблӣ сербориш омад. ба хотири аз борон эмин нигоҳ доштану шуста нашудани хок ва фурӯ нарафтани қабрҳо болои онҳо бо плёнкаҳои полиэтиленӣ пӯшонида шуданд. баъди маълумоти мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат, кормандони оромгоҳҳо ва наздикону пайвандони нафарони фавтида аз болои қабрҳо плёнкаҳои полиэтилениро мегиранд. муддати 15-20 сол меша ки дар ин мазор кор мекунем. Мисол ҳамин салафан аз пеш пӯшида мешуда ҳамин чизо. Салафан пеш 10 сол 15 сол пеш ҳам мекардан ҳамин чизо. ба хотири чӣ? ба хотири манзил қабр мисол начукида нарафтанаш. тамом. ин ҳамин қасабаби салафан ҳамин чизо дорад, дигар чиз нест. ҳамин ҳолат яъне пӯшонидани болои қабрҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садоҳои зиёдеро ба бор овард ки гӯё нафароне ки болои қабрашон бо плёнкаҳои полиэтиленӣ пӯшонида шудааст аз бемории коронавирус вафот карданд. аз ин ҳолат баъзе нафарони манфиатҳо истифода карда мардумро ба таҳлука меоранд. ҳолати воқеӣ бошад дигар аст. аз сабаби оне ки баҳори имсола хеле серборон омад ва мардум манзилҳои хешовандони худро бо салафан маҳкам кардаанд. ин танҳо ба хотири эмин нигоҳ доштан аз боду борон аст. тамошобинони азиз худ аҳамият диҳед. ин нафари санаи 12-моҳагии соли 2015 аз дунё даргузаштааст ва танҳо ба хотири эмин нигоҳ доштан аз боду борон ба болои он салафан гузошта шудааст. дар соли 2015 низ пӯшонида шудани болои қабрҳо бо плёнкаҳои полиэтиленӣ собитгари он аст ки баъзе нафарон дар сомонаҳои иҷтимоӣ ба хотири манфиат маълумоти бардурӯғ паҳн карда мардумро ба таҳлука меандозанд. гармӣ даромад мо мисол салафона якта ба якта манзила якта соҳибош омада гирифтодиянд. ина мо коргари қабристон ҳамин чиза гирифтодем. тамом боронгарӣ тамом шуд. мисол гармӣ даромад мо салафона якта ба якта аз сари манзил гирифта мисол як ҷо мондастем. мардум мисол барои ин чизо хабарҳо воичи бовар накунад, дилшон мисол дур наравад. Сариосиё аз калонтарин оромгоҳҳо дар мамлакат маҳсуб меёбад ва қариб ҳамарӯза дар ин ҷо маросими дафни нафароне гузаронида мешавад ки бо сабабҳои гуногун вафот мекунанд. сару садоҳое ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ пайдо шуданду қабрҳои бо плёнкаҳои полиэтиленӣ пӯшонидашударо нафарони аз бемории коронавирус вафот карда медонанд асоси воқеӣ надорад. шояд инро нафароне таблиғ мекунанд ки манфиатдор ҳастанду мехоҳанд мардумро ба таҳлука андозанд. нуралӣ сафомиддин, абдурозиқи собир, мақсади мақсад, ахбор.